салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясия ёробон, Фарзона имнида. Хуш омадед дӯстони азиз ба канали Оилаи Тоҷик дар Корея, яъне ба канали Оилавии мо. имрӯз рӯзи истироҳат, яъне шанбе. Аниса хоҳарам саҳари барвақт омада мега самбуса мепазем. Рости гап, вай ҳафтаи гузашта шавҳарам гуфтагӣ буд, Фарзона меган рӯзи шанбе самбуса мекунӣ, гуфта ҳам хенамир додан. Ҳавая ки ҳафтаи гузашта акай бузург гуфт биё акамда самбуса пазем. Гуфтам хай худут паз, самбуса мехоҳӣ, чизе ки мехоҳӣ гирифта пухтангир. Ман имрӯз камакак кори шахсии худам аст, аз қафои кори худам мешавам ва рафти пухтани самбусаша сабт накардам, чунки имрӯз хеле банд будам, аз қафои кори шахсии худам будам, кораам хеле зиёд буд, корҳои худамро кардам. Духовкаи худам ки вайрон шудагияй вақт нест ки рафтаи духовка гирам. Баъдан хоҳарам самбусаҳояшро рафта дар духовкаи додарам, яъне хонаи додарам рафта дар уҷа пухтан, қати келинмон ҳамаша пухта баъдан овардан. Хонаи додарам ки дар пеши хонаи худам ҳастай наздикай, барои ҳамин гирифта иҷаб мепечона, самбусаҳои тарел карда баъдан рафта дар уҷа пухта овард. Баъдан бегоҳ кӯдакоя гирифта рафтем Kids Cafe, яъне Лимпопо. Лимпопои назди хонамон. Роҳи дур нахостем рафтан. Рости гап корои худам зиёд буд, коро накардам, монда шудам. Хоҳарам хеле самбуса пухт монда. Ҳамин Лимпопои назди хона бурдем. кӯдако бозӣ кардан, ҳами қам монда ҳам шудан. Хуб, дар байни барнома шумо тамошо кардан гирем. ман ба саволҳоятон якто ҷавоб медиҳам. Саволҳои WhatsApp хеле зиёд шудагиай, якчандташа интихоб карда гирифтам ва ҷавоб медиҳам. ба паспорти русӣ, боз ҳамин савол ба паспорти русӣ. миллион бор дар барномаҳом гуфтагӣ ҳастам, бо дар ҳамин ду барномаи гузашта ҳам қайд карда будам. хуб, як бори дигар қайд мекунам ва хоҳиш мекунам ки илтимос барномаҳоя тамошо кунен. дар YouTube канали Оилаи Тоҷик дар Корея даромада барномаҳои тамошо кунен. ҳар як саволҳоятонда барномаҳои алоҳида кардагӣ ҳастам, махсусан оиди анамун паспорти русӣ доштани нафарон. ба паспорти русӣ аз анамин моҳи апрел имсол рафта омадесан мардум. вақте ки эълон кардагӣ буданд, иҷозат дода шудагӣ буд, ман дар сайт сари вақт эълон кардам ки нафароне ки шаҳрванди русӣ ҳастанд аз ин пас метавонанд бо паспорти русӣ ба Корея ба муҳлати 2 моҳ даромада кор кунанд, зиндагӣ кунанд ва ё ба ягон донишгоҳҳо дохил шаванд. хуб, дӯстони азиз, нафароне ки шаҳрвандии русияро доранд, дар сайти Кета анкета пур карда супорен. вақте ки анкетаи шуморо қабул кардан, иҷозат додан, яъне дабро додан, шумо метавонед ҳамон вақт билет гирифта ба Корея биёед. оиди уровни забони кореягӣ гап задан, яъне қабати забон, донистани қабати забон. ва дар ин фурсат ман ҳам қайд мекунам ба ҳама онҳое ки забони кореягӣ меомӯзанд, ҳатман қабати 4-ро гиред, нағзай омада ба роҳат бемушкилӣ дарсро инҷо идома медиҳед, яъне зиндагӣ мекунед, кор мекунед. вақте ки шумо қабати 4-ро дошта бошед, ба шумо нақши зиёд дорад донистани ана ҳамон доштани қабати забони кореягӣ. инчунин нафароне ки айни ҳол дохилшуданӣ ҳастанд, бояд ки қабати 2 ва 3-ро дошта бошанд. ин қонун як сол 2 сол пеш баромадагӣ буд. нафароне ки мехоҳанд дохил шаванд ба воситаи сафорати Корея дар Тоҷикистон дохил шудан мехоҳанд, ҳатман ки қабати 2 ва 3-ро бояд дошта бошанд. барои ҳамин баробари хондан шумо бояд қабати 3 ва 4-ро гиред. саволи навбатӣ, оиди дохилшавӣ дар Корея баъди хатми мактаб. оиди ин ҳам фаҳмондагӣ ҳастам. дар зери ана ҳамин барнома силкаи ҳаваи барномаям мегузорам, даромада бинен. дар барнома силкаи донишгоҳҳоя гузоштагӣ ҳастам, бинен ва боз оиди дохилшавӣ маълумотҳо додагӣ ҳастам. бо диққат тамошо кунед. ба суроғаҳое ки фаҳмондагӣ ҳастам, яъне ба суроғаи донишгоҳҳо вақти ҳуҷҷат супоридан савол медиҳед, ба шумо мефаҳмонанд. чӣ гуна дохил шуданро ҳатман ки ба шумо мухтасар мефаҳмонанд. албатта ки бо забони англисӣ бо шумо суҳбат мекунанд, шумо бояд забони англисиро донед. забони англисиро низ шумо бояд донед, чунки дар он ҷо саволҷавоб бо шумо бо забони англисӣ мешавад. барои ҳамин каму беш бояд забонро донед.
кӯдакон дар Лимпопо хеле бозӣ карданд, истироҳат карданд. хуб ин лаҳза бошад баромадем аз Лимпопо, рафтем якҷо хӯроки шом хӯрдем, яъне ужин кардем, баъдан хона омадем. инҷо бошад бо ҳамаи шумо хайру хуш мекунам то барномаи оянда. паноҳи худо бошед. Яробун то маннаё аннён.